Баҳром Юсупов толи 12 сол аст ки дар мактаби варзишии шаҳри Турсунзода ҳамчун мураббии калон садҳо шогирдонро ба намуди варзиши каратедо тарбия менамояд. ӯ худ варзишгаре мебошад ки дар мусобиқаҳои дохилӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда соҳиби ҷойҳои намоён гаштааст. мегӯяд ки барояш фахр аст ки вақте ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷойҳои намоёнро ишғол намуда парчами мамлакатро боло мебардорӣ. ҳамарӯза ин тамрингоҳ пур аз кӯдакону наврасон ва ҷавонон мебошанд ки ҳамроҳи ӯ ба машқҳои намуди варзиши каратедо машғул мебошанд. варзиш ин якум ва гараи саломатӣ аст ки мисол фарзандои мардум мисол дар қади кӯча беҳудагардӣ накунанд ба ин гуна варзишҳо биёнд машғул шаванд иштирок карда дар мусобиқаҳои ҷумҳурӣ байналмилалӣ иштирок карда парчами тоҷикистонро баланд бардоранд. чандин мусобиқаҳо дар иштирок карда ҷойҳои намоёнро сазовор гаштем. инчунин дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ ва чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон, дар мусобиқаҳои Осиё ва ҷоми ҷаҳон ва чемпионати ҷаҳон иштирок карда ҷойҳои намоёнро сазовор гаштем, парчами Тоҷикистонро баланд бардоштем. мақсад аз ташкил намудани чунин мактабҳои варзишӣ ин тарғиби варзиш дар байни ҷавонон, пешгирии онҳо аз корҳои номатлуб, тарғиби тарзи ҳаёти солим, тарбияи ҳисси ватандӯстӣ, ватанпарастӣ, ахлоқ, тарбияи маънавии ҷисмонии ҷавонон, муҳаббат ба ватан мебошад. баҳром Юсупов аз шогирдонаш низ мефахрад, чунки бештари онҳо дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ ва байналмилалӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гаштанд. дар мусобиқаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуда ҷойҳои намоёнро ишғол кардам ва 5 маротиба ба чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон сазовор донистам ва дар оянда ният дорам ки дар чемпионатҳои байналмилалӣ иштирок намуда парчами Тоҷикистонро боло бардорам. طول 8 سال میشود که در این نمود карате دو مشق میکنم. مسابقه آخرین من در جمهوری قزاقستان شهر استانا برگزار گردید که چمپیونات آسیا بود. من در آنجا اشتراک نموده سزاوار جای دوم گشتم. راحت به چمپیونات جهان گرفتم. آخرین مسابقه که بین‌المللی اشتراک کردن شاگردان محمد فاجی قربان در چمپیونات آسیا مثلا در بین 29 دولت اشتراک کرده جای دوم رو سزاوار گشت. ما با شاگردای خود بسیار تمرین رو زیادتر کرده هستیم که در مسابقه‌های دیگر مسابقه‌های جام جهان چمپیونات جهان اشتراک کرده پرچم تاجیکستان را بلند برداریم. баҳром Юсупов ҳоло шогирдонро барои мусобиқаи байналмилалӣ ки охирҳои моҳи ноябр дар давлати Чехия баргузор мегардад тайёр карда истодааст ва умед дорад ки шогирдон дар ин мусобиқа ҷойҳои сазоворро ишғол намуда бо медалу ифтихорнома ба ватан бармегарданд. намоён